Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот, ҳамватанони азиз. Умедворам, ҳама каса хуб ва саломат ҳастон. Имрӯз хело хабари хуш ҳаст. Аввал мардуми Озарбойҷонро ҳамдардии худро мерасонам ва ташаккурӣ баён мекунам, ки ин рӯзҳои наҷасро ба зону шинонданд, ва хитоб ба Раҳмонову ба ғамнияти модарфурӯшу кунфурӯшу занфурӯшу беномусу бешарафаш. Хитоб ҳамин, ки фардо бо ҳамон ҳавопаймои 100 миллион доллара бо пешоби миллати тоҷик савор шавен, ба сӯи Боку парвоз кунед. Равен, Алиеву амнияташро ташаккурӣ баён кунед, изҳори сипос гӯед ва дар таги пои Алиеву аскару афсарони Озарбойҷон гузаред, ки омӯзем, ки чӣ хел ҳамватанро бояд пуштибонӣ ва ҳифз кард. Ду шаҳрванди Озарбойҷона қотилои Путин ба шаҳодат расонданд 2 рӯз пеш. Имрӯз тамоми мардуми Озарбойҷон ба по хистагӣ аст, ки барои чӣ бародарои моро куштӣ? Ин ҳаромзоди Раҳмонов, ки ҳазорҳо тоҷика рӯзҳо куштанд, ҳазорҳо тоҷик обрӯш паст шуд, дар заминҳо хоб рафтанд, боло болои онҳо сагҳои Путин бо ботинкаҳои военный ҳошон гаштанд. Ин пирсаги ҳаромзода ба хотири курсиаш ҳатто як тоҷикро пуштибонӣ накард. Пули муҳоҷиро ширин аст, вале худи муҳоҷиро барои ин умуман аҳамият надорад. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ҳамватанони азиз, бедор шаветон. Субҳоналлоҳ, то ин тӯдаи авбош бо сардории Эмомалӣ шайтон якбара нашаванд, мо ҳаргиз ва ҳаргиз рӯзи хушро нахоҳем дид. Ҳамватанони азиз, бояд мо бедор шавем, бояд мо мардуми Озарбойҷонро ташаккурӣ гӯем, ки онҳо аз ҷои мо ин сагҳои Путинро, ин шаҳрвандои Русияро ба зону шинонданду қасди бародарои тоҷикашонро аз ин ҳаромзодаҳо гирифтанд. Мардуми Озарбойҷон ранги шумон ҳаромзодаҳои заминфурӯшу кунфурӯш хомӯш наистоданд. Онҳо бисёр мардуми зирак ҳастанд. Онҳо хомӯш меистоданд, баъд онҳоро террористу экстремисту қавру бало ном мегузоштанд. Онҳо бар зидди як кишвари 200 миллион шаҳрвандӣ баромаданд. Ин Русия ҳаст. 10 миллионанд, натарсиданд. Дуруд ба номусу шарафатон. Ягон тоҷик ҳам дар Озарбойҷон бошад, агар ҳамин видеои бинӣ, перевод кун, ки аҳсану офарин ба падару модари аскару афсарони Озарбойҷон, ки чӣ хеле ки муносибат кардан, бар зидди шаҳрвандошон баромадан, бар зидди сагҳои Путин муқобилият нишон доданд, ки моям нангу номус дорем, нангу номуси озарбойҷонӣ дорем гуфта, онҳо баромаданд, шаҳрвандои Русияро ба зону шинонданд. Ана инро амният мегӯянд, ана инро ҳукумат мегӯянд. Алиев касе бошад набошад, дилаш барои мардумаш месӯзад, дилаш барои як шаҳрвандаш метапад, барои он ки вай аз Аллоҳ метарсад, барои он ки вай медонад, ки шаҳрванди вай қадру қиматаш паст ки шуд, обрӯи Алиев паст мешавад. Инро Алиев нахост, Илҳом Алиев. Раҳмонов, обрӯи ту дар ҷаҳон паст шуда, ки шармандатарин президенти дунё ту, пирсаги модарбахатои шармандаи радди маърака ҳастӣ. Бо ҳанамо ғамнияти дузду ғоратгари тарсӯи модарфурӯшу кунфурӯшу занфурӯшат ба Озарбойҷон парвоз кунед. Равен, таги пои Алиеву амнияти Алиев гузарен, ки чӣ хел одам бояд шаҳрванди худашро ҳимоят кунад. Алло лаънататон кунад, шумо ҳаромзодаҳоя. Шумо як зарра хуни тоҷикӣ надоред, шумо номи тоҷикро истифода бурдед. Ҳеҷ кас бовар намекард, ки шаҳрвандои Русия ба зону мезананд, на колени меғалтанд. Диди Раҳмонови ҳаромзода, рӯзи ба зону задани ту бо ғамнияти дузду ғоратгари модарфурӯшу кунфурӯшу заминфурӯшат, рӯзи куз мондани ту, рӯзи дунг мондани ғамнияти дузду ғоратгари хоини ту хело наздик аст. Агар ба зону намезад, Путин намезад. Агар ба зону намезад, Трамп намезад. Агар ба зону намезад, Исроил намезад. Ту ҳаромзода кисте ки ба зону назанӣ? Рӯзи ба зону заданро, рӯзи куз истоданро омода бош ва тайёрӣ бин ва интизор бош. Мардуми сарбаланди тоҷик, мардуми Озарбайҷонро дидем чӣ кор карданд шаҳрвандои русро? Чаро мо ин корро наметавонем? Чаро мо хомӯш истодем? Чаро мо ба хотири нафси ҳаромо мо чор тараф давидему шаҳрвандои бечорае ки бегуноҳ, ягон касро на қатл кардем, на ягон касро террор кардем, на иштирок кардем он қатле ки соли 2022 ба гӯё ки тоҷикҳо даромадан он қадар одамо куштанд. Онҳо шаҳрвандои мо набуданд, ин тӯҳмат буд. Путини ҳаромзода интихобот кард, мардумаш норозигӣ буданд, ба ҳамин хотир ин бозиро пеш андохту шаҳрвандои тоҷикро гунаҳкор карду ҳушу хаёли мардумашро ба дигар тараф бурд. Чаро мо ҳамватаноморо пуштибонӣ накардем ранги мардуми Озарбойҷон? Ба хотири нафси ҳаром мо сархам шудему шаҳрвандомо бегуноҳ бечораҳо 3 сол бозо азобу машаққат кашида дар зиндони Русия азоб доранд. Ин пирсак, ин модарбахато, ин душмани миллати тоҷик, ин шахсе ки як фоҳишаи ҳаромзода ба дунё овард, як зарра нангу номуси тоҷикӣ медошт, ҳаргиз шаҳрвандои тоҷик беобрӯ намешуданд. Имрӯз дар сарҳадҳо тамоми дигар миллатҳо гузашта рафтосанд. Чаро тоҷикро намемонанд гузарад? Барои ин ки як латта аст, як латтае ки пола мешӯӣ ку, ин Раҳмонов анамун латта аст. Аллоҳ бахшиш ҳаматано лаънат кунад ин падарналата. Бисмиллоҳ. Алҳамдулиллоҳи роббил оламин. Ба ҳамин хотир агар ин ҳаромзода ин миллатро пуштибонӣ мекард, як зарра агар пуштибонӣ мекард, мо имрӯз сархам набудем, мо имрӯз шарманда набудем, мо имрӯз беобрӯ набудем. Ин ҳароми наҷаси модарбахато қасдан 4 миллион ҷавонмарди тоҷикро дар бадару хок ба сар кард. Имрӯз мерад дар Бадахшон бо модару хоҳари тоҷик кунҷунбонию рақсу бозӣ карда маҷбур онҳоро дар наздаш бировара, гӯё ки ин ғамхори ин миллат бошад. Ҳаромзода кунҷунбонии рақсу бозӣ мекунад. Пош ба лаби гур расидааст ин ҳаромӣ. Ин ҳатто фикри мурданашро намекунад. Ҳар бандаи мусулмон бояд ҳар рӯз 3 бор фикри мурданашро кунад. Ин ҳаромӣ ҳатто фикр намекунад ки фардо чӣ хел мемурад. Мо умед дорем ки ин падарлаънати охи падар безарар мегардад. Тамоми наздиконаш, тамоми қотилонаш, тамоми дузду ғоратгаронаш ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. Ин рӯзо наздик аст. Ин миллат ҳатмани ҳатман сар мебардорад. Ин қотили 600 ҳазор тоҷикро куз мемонем мо. Инҳо ба дигар ягон гапи хуб зеб надорад. Инҳо бо хушомад кардан 10 сол ранги оппозитсияи тоҷик, инҳо бо фаҳмондан Раҳмонова агар ку тамоми илма об карда дар сараш резӣ таспонда, ин ҳаромзода намефаҳмад. Ин ҳамаи моро задагӣ аст, кашидагӣ аст. Ба ҳамин хотир рӯзу соаташ омадааст ки мо инро дум монем, мо инро куз монем, мо 8,5-9 миллион тоҷикро аз зулму ситами ин модарбахатои қотили миллати тоҷик раҳо кунем. Дигар ягон роҳ нест. Бо яроқу аслиҳа бояд мо инро сарнагун созем, ҳамватанони азиз. Иншоаллоҳ Раҳмон ҷавонмардо дар тамос ҳастанд, ҷавонмардо тайёрӣ дисоданд. Мо ин пирсакро ҳатман ҳатман бо яроқу аслиҳа сарнагун хоҳем кард, ҳамватанони азиз. Ба ҳамин хотир бояд шумо дар ҳаққи ҷавонмардо, дар ҳаққи муҷоҳидо дуо кунед, дар ҳаққи шерои Аллоҳе ки барои ин мардум дилашон метапад, дар ҳаққи онҳо дуо кунед. Иншоаллоҳ Раҳмон Рӯзу соаташ биёяд, мефаҳмем, ки онҳо кистанд, он ҷавонмардо кистанд, он муҷоҳидо кистанд. Он рӯзи соат наздик аст, ки мардуми тоҷик бояд бо онҳо шинос шаванд ва онҳоро фаҳманд, ки онҳо кӣ ҳастанду ва аз кадом шаҳрвандои сарбаланди Тоҷикистон ҳастанд. Инро бояд миллати тоҷик интизор бошанд, ки ҷавонмардо, иншоаллоҳу раҳмон, ин миллати мазлумро ҳатмани ҳатман наҷот медиҳанд. Фикр накунед, ки ино мухолифҳо ҳастанд. Не, ино дигар инсонҳо ҳастанд. Ин шахсҳо дар ҳақиқат мехоҳанд, ки бо яроқу аслиҳа ин тӯдаи авбоши ҳаромзоди хоинро сарнагун созанд. Мо иншоаллоҳ одам ҷамъ карда истодаем. Одамҳои дилпур барои мо дар кор аст, одамҳое, ки ҳафту ҳашт мегӯянду имрӯз бародар мо дар бари шумои фардо онҳоро дигар пайдо намекунем. Онҳо барои мо лозим нестанд. Мо ҳатмани ҳатман 200 марди ҷангӣ беҳ аз 100 000 ин тӯдаи авбоши манғити ҳаромзоди нотоҷикро сарнагун хоҳем кард. Бори дигар такрор мекунам, ранги Илҳом Алиев бояд президент шуд, ки мардуматро пуштибонӣ кард. Мо ана ҳамин президент мехоҳем. Мо ана ҳамин хел одам мехоҳем, ки як шаҳрванди Тоҷикистон дар пош хор халад, бояд дили он президент, қалби он президент дард кунад, на ин ки ранги ин шайтони воқеӣ, ин ҳаромзодӣ, модар ба хатои модарфоҳиша ба ном Эмомалӣ шайтон. Наворҳое, ки 30-34 сол пешаш дар интернетҳо чарх мезанад, мегӯяд, ки агар як шаҳрванди Тоҷикистон дар пош хор халад, хоби ман намебарад. Ту пирсак ранги хуки ёбоӣ он чунон хобат бурд, ки ин миллат дар ҳамин рӯзҳои бад омада расиданд. Ту ҳаромӣ, барои анамо авлоди ҳаромзодаат дар назар доштагӣ, ки хобат намебурдааст. Мо афсӯс, ки иштибоҳ кардем. Ту пирсаги модар ба хатои хоини миллати тоҷикро дер шинохтем. Мо агар туро ҳамон вақту ҳамон замон мешинохтем, ин мухолифо бурда яроқу аслиҳашон намесупориданд, туро ҳамон замон кӯзат мемондем. Ту ин миллатро фиреб кардӣ, дар чашми мардуми худат хок задӣ. Ба хотири нафси ҳаромат, ба хотири ҳафт духтари фоҳиша, ҳазорҳо домоди беникоҳи бешуморӣ, шавҳари духтарҳот, ту ин мардумро фиреб кардӣ. Ба хотири авлоди ҳаромзодаат, ба хотири 400 манғити террористи тоҷиккуши яроқ ба дастат, ин миллатро ту ҳаромӣ, душмани миллати тоҷик, фиреб кардӣ ва ин миллатро дар чашмаш хок задӣ. Ин миллатро то имрӯза азобу машаққат дода истодаӣ. Бори дигар такрор мекунам, рӯзи туро дум мондан душмани миллати тоҷик хело наздик аст. Ҳар инсоне, ки аз ин тӯдаи авбоши ҳаромзодӣ, тарсуи модар ба хатои душмани миллати тоҷик метарсад, вай ҷавонмард ҷавонмард нест. Барои ҳамин даъвати ман ҳамин, ки бояд шерои Аллоҳ ба ватан баргарданд. Рӯзи ин тӯдаи авбош сарнагунияшон, рӯзи безарар гардонданашон, рӯзи фирорашон, не ки ба кадом қабристоне фирор кунанд, мо инҳоро боздошт карда, баргардонда, дар назди ин миллат ба зону мешинонем. Ин рӯзо хело наздик аст. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам, ки рӯзи сагонаро фаромӯш кунед, зиндагии сагонаро фаромӯш кунед. Бояд мо аз ин тӯдаи авбоши ҳаромзодӣ, душмани миллати тоҷик, раҳо кунем миллатаморо. Бояд бедор шуд, бояд сарбаландона ин дунёро тарк кард, на ин ки ранги мурғонаю буздилона ин дунёро тарк кард. Ин ҳароми модар ба хато кӣ будааст, ки ҳазорон модару хоҳари тоҷикро мебурорад, дар гирдаш кунҷунбонӣ, рақсу бозӣ мекунаду ба пеш мегӯяд? Ин куҷо ба пеш аст? Магар модару хоҳару духтари шуморо кунҷунбонию рақсу бозию фоҳишаю бадрафторию бероҳа кардан ҳамин ба пеш аст? Ин ҳаргиз ба пеш нест. Ин ҳаргиз ва ҳаргиз ба пеш нест. Ин шармандагии мову шумо аст, шармандагии мардони тоҷик аст. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам, бедор шаветон. Бояд мо ин тӯдаи авбоши ҳаромзоди нотоҷикро сарнагун созем, миллатаморо Аз таҷовузи ин ҳаромзодаҳои бехудо соли ҳамун 92, 93 нест бо дини ислом гуфта митинг карда буданд. Мо аз инҳо миллати сарбаланди тоҷикро раҳо кунем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракот.